Ассалому алайкум бародару подписчикои канали Сауду ТВ, уяли СТВ, уяли ҳам каса созаи хубе иншоалло. Я эълона гуфтум бирасонам ба ҳама бародарое ки мухлиси гӯштинано, паҳлавонано, масалан ҳами коро да сар кор дорам. Ина марҳамат биёед уяли да ноҳияи Хӯросон гӯштини калон мешава. Ҳами эълона я видео када партия гуфтем. Ду мошина мошини ята Opel ята 014 ё 015 ми Армания намода барф бориде сай Санкт-Петербург. Я 20 сар моли майда, 5-6 сар бо моли калон говай, аспамдоро бардоро бо хами майда чайда бисёри бада. Гӯштин на самом деле калон мешава. На кадомида ки чи ҳам хе балечкан ина марҳамат биёед уялида. Худо хоҳад пага рӯзи 27 март мешава. Ирӯз 26 март е. Ҳанотон ба худо видеоро ҳама дарои ки ҳама бина ки гӯштини калон мешавад. Бехабар намонанда бардар.